дуруд бинандагони азиз, мухлисони гӯштини миллии гӯштингирӣ дар маҷмӯаи варзиши шаҳри Кӯлоб мусобиқаи ҷумҳуриявии оид ба гӯштини миллӣ бо иштироки варзишгарони солҳои таваллудашон 2000 ва 2003 барои дарёфти ҷоизаи устоди иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ Шариф Саидов баргузор гардид, ки дар маросими ифтитоҳ албатта собиқадорон, устодони варзида, мураббиёни шоисаи варзиши гӯштини миллии мамлакат ва ҳамчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ширкат варзиданд ва ин тадбирро дар самти рушди минбаъдаи гӯштини миллӣ Довуд Одинаев ҳам фоли нек арзёбӣ кард. дар рафти сабқатҳо албатта рӯзи аввал мушоҳида гардид, ки ҳамаи беҳтаринҳо, ҳамаи он нафароне ки талоши зиёд дар тамринҳо доштанд, комёб ҳам шуданд. ва дар ибтидо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб дастандаркорони ин чорабинӣ ба афроди варзишдӯст ва нафароне ки дар ин мусобиқа саҳм гузоштанд ифтихорнома ва сипосномаҳо тақдим карда шуд. ин раванд бори дигар собит сохт, ки наврасон ва ҷавонони ояндаи мамлакат дар гӯштин дастовардҳои аз ин ҳам шоёну шоистаро ба даст оварда метавонанд. баъди супоридани ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзанда ба собиқадорону нафарони мутасадди, суруди миллии Тоҷикистон садо дод. ва ҳамин тавр паҳлавонон макони ифтитоҳи ин чорабиниро тарк карданд ва баъди чанд лаҳза сабқатҳои ниманиҳоӣ ва ниҳоии вазнҳои ин мусобиқот манзури шумо мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати паҳлавонон. ҷуфти дуюми вазни то 70 кило ба майдон баромад ва Фаридун Азизов аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ бо хилати сафед ва Анушервон Мизробзода аз дастаи хатлонду бо хилати кабуд. рақобати варзишгарон албатта дар даври аввал дар ин вазн дар зергурӯҳи А чун оғоз шуд. Фаридун ҳам хост, ки дар ин раванд зуд боз ба ҳуҷум гузарад, аммо андаке ҳаракат ва дар раванди мубориза боз ҳам ин бисёр ҳолати нигаронии худи Анушервон буд, ки мухлисон ҳам эътироз карданд. ба ин тартиб албатта истифодаи он амал, он усуле ки дар гӯштини миллӣ роиҷ аст, натиҷабахш хотима ёфтанаш дар гумон аст. рақобат ҷараён мегирад. ҳарчанд хуб буд барои имтиёзи ҳатто паҳлӯ, аммо баъди амри довар буд. мубориза андаке боз ҳам пуршидатар шуд ба ростӣ. ҳаракат лозим аст дар идомаи рақобат, истифодаи амал, масъулият ва ин ҳамааш боз ҳам дубора аз таҷриба сарчашма мегирад. бисёр ҳам баъдан ба паҳлавони хилати кабуд дошта ҳолати камарбандиро монда кун дар ин лаҳзаҳо. бисёр як ҳаракати дигар паҳлӯ ба варзишгари хилати кабуд дошта Анушервон Мизробзода. Искандар Байдуллоев довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи Данғара ҳакам медорад. ба сар афтидани Анушервон андаки ҳолати боз ҳам нигаронкунанда буд ба ростӣ.
анушервон бартариро то ин лаҳза аллакай ба даст овардааст. мубориза идома меёбад. акнун фаридун азизов андаке ба оғози амали худ таваҷҷӯҳ мекунад. огоҳӣ ба анушервон мизробзода дода шуд. боз ҳам талоши паҳлавононе ки мо инҷо мушоҳида мекунем. албатта боз дигар тариқ бояд бошад. яъне истода мунтазир шудан. бибинед ҳаракате ки албатта аз гиребони ҳариф доштану андеша кардан дар ин ҷо албатта нақше надорад. инҷа танҳо ва танҳо дар ин лаҳзаҳо бештар боз ҳам фаъолии паҳлавонон дар майдон бояд баръало мушоҳида гардад. на имтиёзе нест. баъдан бо паҳлавони хилати сафед дошта дода шуд. аз самти рости майдон ҳоло мо акнун таваҷҷӯҳ кардем ки варзишгари хилати сафед дошта инҷо дасташ бардошта нашуд. бисёр умедворӣ дошт аммо чунин нашуд ва инҷо мизробзода ғалаба ба даст овард. лаҳзаҳое ки мо ба шумо манзур кардем аз ҳамон фишурдаи рақобати паҳлавонон дар ҷараёни сабқати даври аввали вазни то 70 кило буд. шарифхон худоидодов аз шаҳри душанбе ва ҷаҳонгир камолов аз дастаи хатлонду ба майдон меоянд. ин шарифхон бо хилати сафед аст дар ин давр ва ҷаҳонгир камолов аз дастаи хатлонду хилати кабуд дорад. муборизаи варзишгарон албатта дар лаҳзаҳои аввал касбият ва матонати ҳардуро он қадар хуб нишон намедиҳад. бисёр ҳам як фурсати муносиб хеле беҳтар буд. шарифхон худоидодов муборизаи варзишгарон боз ҳам идома хоҳад ёфт. ҷаҳонгир камолов ҳоло чун қомати баланд дорад бештар ва ҷолибтар сурат гирифтани мубориза албатта аз ҳалуки беруна вобаста ба худи ана ҳамин сари севҷӣ ҳам хеле хуб буд. ҳаракати сари севҷӣ, амали сари севҷӣ ҳаракате ки хеле беҳтар буд. инҷо ҳам боз мо аллакай мушоҳида мегардад ки бештар инҷо шарифхон ба ҳолати ҳамон худдифоӣ руҷӯъ дорад ва ҷаҳонгир камолов бошад. баръакс талоши паҳлавонон дар маҷмӯаи варзишии кӯлобшаҳр ҳамоно идома дорад. мебинем ки боз ҷаҳонгир мехоҳад дар ин раванд пурқувват ва соҳибтаҷриба будани худро нишон диҳад. огоҳӣ ба варзишгари хилати сафед дошта шарифхон худоидодов дода шуд.
ҷаҳонгир имконият дорад, чаро истодагарӣ мекунад? ҳолон ки дар ин лаҳза хеле ҳам фурсати муносиб буд, ҳатто барои дарёфти паҳлӯ ҳам. худойдодзода ёдовар мешавем ки аз шаҳри душанбе хилъати сафед дорад. вақт анҷом ёфт. бо ҳамон афзалияти як огоҳӣ дар ин рақобат Камолов ғолиб омад. довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Маҳмадалӣ Мирзоев аз ноҳияи Файзобод ин ҷуфтро ҳакамӣ хоҳад кард. мо дар навор дидем инҷо собиқадорон ва устодони варзидаи гӯштини миллӣ ва гӯштини ҷюдо дар тантанаи ин гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоизаи Саид Шарипов дар шаҳри Кӯлоб бисёр буданд. Бахтиёр Қурбонзода аз дастаи Хатлон 1, Халилулло Коков аз ноҳияи Рашт. ҳаракати Бахтиёр хеле фикр мекунам хуб аст. акнун вақт нишон медиҳад ки дар муқовимати Халилулло Кокови Раштӣ бисёр насаби аҷиб ҳам ҳаст. майдон ҳамаро нишон хоҳад дод. ой ва ба ростӣ гуфтем ки бисёр Бахтиёр ҷасорати хуб нишон медиҳад. чунин ҳам шуд. ба осонӣ ин имтиёзро аз рақибаш Коков ситонид. акнун боз ҳам суръати рақобат ман фикр мекунам боз ҳам ҷолибтар, пуршиддатар хоҳад шуд. Коков фаҳмид ки иштибоҳ кард. яку акнун ба шумораи 2 ҳам наздик шудем ва ҳалок аз ин ҳолат берун шуд аз пои рақибаш. Коков боз ҳам дар раванди мубориза ин маротиба натавонист. Қурбонализода Бахтиёр хуб медонад ки раванди сабқат чӣ гуна бояд сурат гирад. худро раҳо кард. ҳоло усули сари кифро дар ин лаҳза бадан имтиёзи аввалин боз ҳам ба паҳлавони Хатлонӣ насиб гардид. аввалан паҳлӯ баҳогузорӣ шуд ва сипас бадан имтиёзи аввалро гирифт. Бахтиёр имкон дорад ки ба идомаи сабқат нуқта гузорад, аммо натавонист. боз ҳам дубора Бахтиёр бадан, дуюмин бадан ва як паҳлӯ дорад. Бахтиёр Қурбонализода паҳлавони дастаи Хатлон 1 хеле ҳунараш афзалӣ дорад. огоҳӣ таҳдидаш мекунад. фикр мекунам 2 маротиба ақибнишинӣ кард. аз майдон ҳам бояд берун набарояд. ба амали ҳарифаш ҳам диққати ҷиддӣ бояд диҳад. амридовар акнун аз майдон берун шуда ба паҳлавони хилати сафед дошта огоҳӣ бояд диҳанд. ин назари банда аст. новаст аз оне ки 2 бадан дорад ва як паҳлӯ. чунки 3 маротиба ақибнишинӣ кард. 2 маротиба аз ин самт, як бори дигар аз нимаи рости майдон.
фикри манро Искандар Убайдуллоев тасдиқ кард ва довар акнун мебинад ки рақобат ҷолибтар аст. дар ин асно албатта боз ҳам таваҷҷӯҳ ба ин самт ҳам намекунад. Аммо бале, ташаккур. воқеан ҳам дидед чин лаҳзае ки зарур аст бояд ин фурсатҳо сарфи назар нашаванд. Маҳмадалӣ Мирзоев акнун ин лаҳза гуфтаҳоро дубора собит сохт. Коков бо дасташ ба сари ҳариф фишор меорад ки дар гӯштини миллии гӯштингирӣ ин албатта мамнӯъ аст. вақт анҷом ёфт. Қурбонализода ба сабқати 4-1 ниҳоӣ баромад Бахтиёр. паҳлавонони дигар ба майдон баромаданд. ба зергурӯҳи б таваҷҷӯҳ мекунем. Дилдор Қувватов аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон хилъати сафед дорад. Маҳмадамин Элназаров аз дастаи Душанбе бо хилъати кабуд. рақобати ҳарду ҳам бисёр озод ва ҳарду ҳам эҳтиёткорона алон амал карда истоданд. суратафзоӣ бештар ҳам ҳатто метавонад ки боиси нокомӣ гардад, чунки рақиб дар раванди мубориза мулоҳиза мекунад ин лаҳзаҳоро ва ҳатто бо истифода таҷрибааш ҳам метавонад ки акси амалро сари вақт истифода кунад ва аз ин ҳаракатҳои хеле тезу саривақтии ҳариф ҳам хуб истифода намояд. ва дар раванди мусобиқаи имрӯза мо инро аллакай дидем. Маҳмадамин гӯштин намегирад. бале, огоҳӣ дода шуд. Дилдор Қувватов фишорро андаке дар муқобили рақибаш боз ҳам бештар кард. муборизаи паҳлавонон идома меёбад. баъди ин паншери Амирхон аз дастаи Федератсияи миллии гӯштингирӣ ба даври дуюм мебарояд, чунки дар даври аввал озод аст. он қадар гӯштини ҷолиби таваҷҷӯҳ не ба ростӣ. амал кард, нуқтаи ниҳоӣ надошт. муборизаи паҳлавонон боз ҳам идома меёбад.
дар вазни то 70 кило акнун сабқатҳои инфиродии зергурӯҳи А ва Б-ро манзури шумо намуда истодем. аллакай ба қисмати дуюм ба бале сабқати паҳлавонон дар зергурӯҳи Б эътибор дорем. танбеҳ ба паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Маҳмадамин Элназаров, варзишгари Душанбешаҳр, акнун бо ҳамин тартиб бале ҳам рақибаш танбеҳ дошт ва Муҳаммадамин Элназаров соҳиби як бадан буд. ғалаба ба даст овард ва ба даври 4-1 ниҳоӣ баромад. ҳоло Фазлиддини Файзиддин ва Сарвар Ҳотамбекзода дар майдонанд. Ҳотамбекзода ин паҳлавони вилояти Суғд баъдан баҳогузорӣ шуд. Ҳотамбекзода дар бошгоҳи Зарафшони ноҳияи Ҷаббор Расулов тамрин мекунад. дар ин коқи муҳташам албатта чун мо то ҷое медонем Шоҳин Гулов ва чандин мураббиён ва роҳбарони дигар барои тарбияи насли наврас ва ба камол расонидани паҳлавонони арзанда заҳмати зиёд мекашанд. ва инро ҳам дар рафти мусобиқот Сарвар Ҳотамбекзода нишон дод. баъдан ба паҳлавони суғдӣ дода шуд. панҷшери Амирхон бо Элназаров албатта рақобат хоҳад кард барои ширкат дар марҳилаи баъдӣ ва Фазлиддину Сарвар ҳоло ҳам талоши паҳлавони шаҳру ноҳияҳои тобии марказ натиҷа бахш нест. ҳалол партофти хеле ҷолиби Сарвар Ҳотамбекзода.
ҳотамбекзода ба ростӣ хеле ҳам ҳунараш хуб дурахшид. ин ҳамон фурсатҳои аввал, лаҳзаҳои ҷолибу боз ҳам гулчин аз ҳамон вақти асосии нерӯсанҷии паҳлавонон манзури шумо кардем. сари севҷӣ усули хеле бобоии гӯштини суннатии гӯштингирӣ. фазлиддин садриддинзода аз ҳастаи душанбе бо хилати сафед. исроил одиназода аз федератсияи миллии гӯштингирии ҷумҳурӣ. паҳлавонон дар ин вазн ҳамчун гуфтем ки хеле талошашон ҳам хуб аст, касбияташон ҳам андаке афзалӣ дорад. дар ҷараёни ҳар як мусобиқа албатта боз ҳам як лаҳзаи беҳтарро ҳам фазлиддин сарфи назар кард. ҳаллоки дохила дар ин ҷараён ҳам хеле мусоид кунанда буд барои ҳатто комёбӣ пеш аз вақти фазлиддин. одиназода исроил бо як даст ва бо ду даст як сари осинро дошт ки ин бисёр хавфу хатари зиёд дорад ва дар гӯштин чунин ҳолатҳо хеле ва хеле кам рух медиҳанд. баъдан ба паҳлавон фазлиддин дода шуд. дасти рости исроилро фазлиддин кӯтоҳ доштааст ва ин ба ҳарифаш имкон намедиҳад ки фаъолтар бошад. огоҳӣ ба танбеҳ табдил ёфт. доштани нодуруст дар гӯштини миллӣ ҳам огоҳӣ аст. усули сари севҷӣ барои исроил амалӣ шуданаш аз истисно дур набуд, аммо сарфи назараш кард. мубориза ҳамоно ҷараён дорад. исроил боз ҳам ба саҳлангорӣ роҳ медиҳад. фазлиддин садриддинзода бошад дар пайи дарёфти роҳҳои босамар. муваффақияти даври аввали сабқатҳои инфиродии вазни то 70 кило дар зергурӯҳи худ. танбеҳи дуюм аст акнун. бале, огоҳӣ, танбеҳи аввал, танбеҳи дуюм аллакай бисёр ба қоида вайронкунӣ роҳ дод. ҳангоми доштан аммо бадан дорад. дақиқаи охирин исроил хаста шудааст ба ростӣ. як амали охирини фазлиддин. фазлиддин албатта як бадан баҳогузорӣ шуд. ҳамон афзалият ӯро дар ин давр ҳам ғолиб гардонид. ҷуфти охирини зергурӯҳи би дар вазни то 70 кило ба майдон мебароянд.
мо имкон дорем ки як бори дигар натиҷаи заҳмати паҳлавононро ба шумо манзур кунем. Чунин ҳам шуд. Улуғбек Қосимов хилъати сафед дорад. Амир Ҳайдар Давлатҷонов аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон хилъати кабуд ба бар кардааст. улуғбек аз ҳаракати ҳариф пайхас мекунад ки кор дар ин самт чӣ гуна аст. Амир Ҳайдар бошад дар ибтидо озодтар, наздиктар шуд ба ҳарифаш, аммо иштибоҳ кард. лаҳзаи хеле мусоид. улуғбек Қосимов партофташ ҳалол баҳогузорӣ шуд. беист бетаваққуф ин ҳаракат, ин лаҳза хотима ёфт ва дар ниҳоят ҳам Қосимов Улуғбек ғалабаро ба даст оварда тавонист. нирӯсанҷии дигар дар ҳамин вазн сурат мегирад. баъд ки Дилдор Қувватов аз Маҳмадамин Элназаров шикаст хӯрд. дар як давр Паншери Амирхон озод буд. ва акнун Элназаров ҳоло бо хилъати сафед аст ва Паншери Амирхон бо хилъати кабуд. рақобати варзишгарон албатта барои роҳхат ба даври 4-1 ниҳоӣ аст. азбаски Паншер дар як давр озод буд, мунтазири натиҷаи ҷуфти қаблӣ ки миёни Дилдор Қувватов ва Маҳмадамин Элназаров сурат гирифта буд. ин ҳам нишон дод ки Элназаров дар ин ҷараён андаке бартарӣ дорад. огоҳӣ ба Элназаров дода шуд. мадарат ба Паншери Амирхон. Элназаров акнун аз гиребон хубтар доштааст. метавонад ки мувозинати ҳарифро гум кунад, чунин ҳам мекунад. Убайдуллоев довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ паҳлӯ баҳогузорӣ мекунад. дақиқ ҳам ҳаст. Маҳмадамин Элназаров соҳиби имтиёзи арзанда паҳлӯ шуд. Маҳмадамин боз фишор меоварад. Паншери Амирхон хастаҳолии худро дар ин ҷараён боз дубора нишон медиҳад.
довар маҷбур аст ки ба варзишгари хилати кабудошта албатта танбеҳ диҳад. бале, гӯшти намегирад ин варзишгар Паншери Амирхон. Маҳмадамин Элназаров аз ин ҳолатҳо хуб сари вақт истифода карданаш дар кор аст, чунки рақиба шақибнишинӣ мекунад. талоши варзишгарон боз ҳамоно идома хоҳад ёфт, вале вақт ҳам хеле кам боқӣ мондааст. инро бояд ки маҳз ҳамон Паншер хуб эҳсос кунад. Маҳмадамин Лазаров ҳамоно пешсафиро аз даст додани нест. рақибаш танбеҳ дорад. боз ҳам дар сурати дубора такрор ёфтани ин ҳолат танбеҳи дуюм ӯро таҳдид мекунад. дақиқаи охирини муборизаи паҳлавонон дар зергурӯҳи би вазни то 70 кило. аз ҷониби Паншер ягон амали беҳтар, ягон ҳаракати ҷолиб дида нашуд. баръакс Элназаров бо ҳамин тарз ғалабаи дуюми худро ҳам ба даст овард ва ба даври дигар баромад. рақобати паҳлавононро дар марҳилаи чорякниҳои манзури шумо намуда истодем. Сиёвуш Давлатов аз дастаи Душанбе 2 ва Мизробзода Анушервон аз дастаи Хатлон 2. амали Сиёвуш дар истифодаи он усули маъмул натиҷа ба бор наовард. Анушервон Мизробзода дар дидори аввал Фаридун Азизовро шикаст дод. Сиёвуш Давлатзода Алишер Саид Хоҷазодаро мағлуб кард. ҳарду паҳлавон ҳам муваффақанд. паҳлу ба варзишгари хилати кабуд дошта. Анушервон Мизробзода бисёр ҳам ҳунари беҳтар нишон дод. Анушервон боз ҳам фишор меорад дубора. огоҳӣ ба варзишгари хилати сафед дошта Давлатзода Сиёвуш, паҳлавони шаҳри Душанбе. мубориза дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ байни ҷавонони соли таваллудушон 2000-2003 бахшида ба гиромидошти хотираи Шариф Саедов
ҳамоно идома дорад. паҳлавони душанбе шаҳр ҳам имтиёзи паҳлӯро аз даст додааст ва ҳам огоҳӣ дорад ин чеҳра. мизробзода боз дар ин раванд руҷӯъ дорад ки ҳолати дигарро ҳам хуб истифода кунад. имконияти муносиб албатта барояш ба вуҷуд омад. имтиёзе нест. анушервон варзишгари кӯлобшаҳр қомати андаке баланд дорад, хилати кабуд. батан кардааст. боз дар ин раванд ҳам мехоҳад аз маркази майдон анушервон дақиқаи охиринро ҳам хуб истифода барад. ва варзишгари шаҳри душанбе сиёҳу шарчанд таваҷҷӯҳ кард, мубориза бурд, аммо токунун иштибоҳи худро ислоҳ накардааст. яъне барои ба робар шудани натиҷа ӯро заҳмати бисёр лозим буд ки натавонист. мизробзода як паҳлӯ баҳогузорӣ шуд ва дар даври чорякниҳоӣ ғалаба ба даст овард ва аввалин шуда ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромад. чӣ гуна? ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем. ин ҳамон лаҳзаи мусоид, ҳамон фурсати хеле муносиби имтиёзи бадан буд. камолов хилати сафед дорад. барояш муяссар шуд ки аз сонияҳои аввал андаке хубтар ҳунарнамоӣ кунад. бахтиёр қурбонализода бо хилати кабуд аст, паҳлавони дастаи хатлон як. огоҳӣ ба камолов дода шуд. ҷаҳонгир аз дастаи хатлон ду аз минтақаи кӯлоб аст. бахтиёр қурбонализода бисёр ҳам дар лаҳзаи мусоид ва ҷолибтарин партофро ҳам қурбонализода бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард ва ҳарифро ба тахтапушт афтонид. чӣ гуна? бисёр ҳам дар сатҳи зарурӣ ва ҳаракати ҷолиб, хеле ҳам саривақтӣ ва қурбонализода бо мизробзода акнун дар даври ниманиҳоӣ вохӯрӣ анҷом хоҳанд дод. маҳмадамин элназаров боз ҳам бо хилати сафед аст. ҳотамбекзода сарвар хилати кабуд дорад. паҳлавони суғдӣ як ғалаба ба даст овард дар муқобили фазлиддини файзиддин.
варзишгари ноҳияи ҷаббор расулов ба истифодаи усули сари қид эътибор дод, аммо комёб нашуд. маҳмадамин элназаров бо ин паҳлавон комилан дигар хелгӯшӣ мегирад. элназаров аз ин пеш дар даври аввал Дилдор Қувватовро шикаст дод, намояндаи Бадахшонро. баъдан ҳам Паншери Амирхонро ҳам мағлуб кард ва ин сеюмин рақобати варзишгари хилати сафед доштааст. намояндаи суғ Сарвар Ҳотамбекзода танҳо як ғалаба дорад дар муқобили Файзиддин намояндаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ин варзишгари суғди ғалаба ба даст овард. Сарвар аз имкониятҳо он қадар хуб истифода намекунад. яъне дар ҳолати рост будан бубинед дастро доштани дастро инҷо аз мадди назар дур мекунад ва боз ҳам имкониятҳои дигаре ки мо мушоҳида мекунем, албатта барои амалӣ карданаш паҳлавононро лозим аст ки бештар ва боз ҳам ҷолибтару зиёдтар ҳаракат кунанд ва талошашон дар рафти мусобиқа боз аз ин ҳам хубтар бошад. барои ин масъулият лозим аст, барои ин албатта боз ҳам самараи заҳмати бештари мураббиён. аз майдон берун шуд, ба Элназаров огоҳӣ доданд. Ҳотамбекзода бисёр имкон дорад ки аз ҳамон як лаҳзаи муносиб, аммо рақобатро акнун бохта истодааст. Сарвар Ҳотамбекзода имтиёзи паҳлӯро аз даст дод. Элназаров акнун дурӣ меҷӯяд аз наздик шудан ба ҳариф, чунки боз ҳам хавфи дигар таҳдидаш накунад. Маҳмадамин намояндаи дастаи Душанбе як Элназаров дубора ба наздик шудан албатта соҳааш, касбаш, маҳораташ ин бештар ки дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон аст, нисбат ба ҳарифонаш фарқ мекунад. бале, чунин ҳам шуд. акнун ин паҳлавони хилати сафеддошта дар ин дидор ғалабаро соҳиб шуд ва ба вохӯрии ниманиҳоӣ баромад. акнун ҷуфти охирини чорякниҳоӣ вазни то 70 кило. ин ҳамон мубориза, ин ҳамон лаҳзаҳои андаке ҷолиби сабқате ки мо фишурдаи онро манзури шумо кардем. Садриддинзода Фазлиддин хилати сафед дорад ва Улуғбек Қосимов аз дастаи Хатлон як бо яктаки кабуд дар майдон аст. аз боло доштан, албатта бидуни боз ҳам доштани сари остин ё аз оринҷи ҳариф натиҷаи беҳтар ба бор намеоварад.
ҳоло дар ин ҷараён боз ҳам паҳлавони хилъати сафед дошта бисёр ҳам барои дифоъ кардан, барои бештар худро раҳо кардан аз ин ҳолатҳои хеле мушкил талош мебарзад. ой бадан Садриддинзода баданро ба даст овард. қосимов маҷбур аст ки суръати рақобатро тезонад. ё дар ин самт боз ҳам мубориза ва талошаш бояд назаррас бошад, вагарна аз идомаи муборизаи ин мусобиқот дар вазни то 70 кило маҳрум мегардад. дар гилими дигар ҳам сабқатҳо хеле ҷолибанд. Садриддинзода камарбандро дуруст мекунад. Фазлиддин Сабриддинзода, Садриддинзода аз дастаи Душанбе аст ва Улуғбек Қосимов аз дастаи Хатлон 1 аз Бохтар. улуғбек имкон дорад акнун боз ҳам бидуни доштани даст, чун гуфтем ки дар инҷо комёб намешавад. Садриддинзода ҳам медонад, бадан ба паҳлавони шаҳри Бохтар насиб гардид. андаке беҳтар шуд, бояд чунин бошад. чаро истода андеша кардан, ҳолон ки вақт пушти сар шуда истодааст. аллакай идомаи сабқат нишон медиҳад ки масъулият боз ҳам дучанд шуд. талошҳои пай дар пай, чун дидем ки барои Улуғбек самар овард. ин корро ӯ бояд барвақттар анҷом медод. Садриддинзода боз ҳам ба усули сари китф руҷӯъ кард, муваффақ нашуд. боз ҳам ҳолати аввала барои ҳалуки беруна ё сари севҷи усуле ки хеле паҳлу. воқеан ҳам Улуғбек иштибоҳи худро айни муддао ислоҳ кард ва акнун боз ҳам суратафзоӣ ва акнун дигар ҳоҷат ба фишор ё қувваи дучанду сечанд нест. Улуғбек боз ҳам ҳамон ҳолати аввала вақт анҷом ёфт. Қосимов Улуғбек дар ин дидор паҳлавони дастаи Хатлон 1 ғалаба ба даст оварду ба рақобати ниманиҳоӣ баромад. бо Элназаров ин паҳлавон дар рақобати ниманиҳоӣ дидор анҷом медиҳад. рақобати паҳлавононро акнун боз манзури шумо мекунем. бармегардем ба нирӯсанҷии варзишгарон дар вазни 90 кило. аз ин пештар албатта дар вазни то 80 кило дар гилеми дигар, чун сабқатҳо пушти сар гардиданд ва мо имконияти боз ҳам
ба наворгирӣ паҳлавонони вазни то 90 килоро пайдо кардем. ҳайдаралӣ шоев хилати сафед дорад. Ин паҳлавон аз шаҳри душанбе аст ва ҳабибулло ашуров аз дастаи федератсияи миллии гӯштингирӣ. дар рафти мусобиқа албатта боз ҳам аён гардид ки варзишгарони вазнашон то 80 кило хубу сари вақтӣ натиҷаи арзандаро соҳиб шуданд ва ба марҳилаҳои баъдӣ роҳ ёфтанд. сабқатҳои ниманиҳоӣ ва ниҳоии онро албатта мо дар ҷараёни мусобиқа ба шумо манзур хоҳем кард дар нашри баъдӣ. ва ҳоло натиҷагирӣ аз нирӯсанҷии ҳайдаралӣ ва ҳабибулло он қадар мавриди таваҷҷӯҳ нест, чунки ҳарду ҳам барои дарёфти лоақал имтиёзи бадан кӯшишеро ҳам бо муваффақона анҷом надоданд. умар расулов аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ дар ин давр рақиби худро интизор аст, ғолибияни ҳамин ҷуфтро. баъди ин суҳайли аҳмадов, сафаралӣ, асомиддини сафаралӣ ба майдон хоҳанд баромад. ба тадриҷ албатта боз мо фурсат дорем ки боз наздиктар онҳоро ба шумо маърифӣ созем. огоҳӣ бахтиёр азизӣ, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз ноҳияи ҷаббор расулови вилояти суғд ҳайдаралиро муҷозот намуд бинобар сабаби берун баромаданаш. ҳайдаралӣ хост як усули сари китфро истифода кунад, аммо тарзи истифода, нигоҳ надоштани мувозинат ва суратафзоӣ дар ин лаҳзаҳо чун зарур буд, аммо ин корро ҳайдаралӣ шоев хуб анҷом додан натавонист. дар муқобили ӯ ҳабибулло ҳам ҳоло ба мақсади ниҳоӣ нарасидааст ба ростӣ. бисёр рақобати дилгиркунанда. паҳлавонон албатта ин лаҳзаҳо бояд хубтар, беҳтар, масъулиятшинос ва ҷамъи ҳаракати онҳо, талоши паҳлавонон бояд боз аз ин ҳам беҳтару ҷолибтар бошад. танбеҳ ба ҳайдаралӣ шоев дода шуд. тақдири ин рақобатро албатта ҳамин танбеҳ фикр мекунам ҳал мекунад. дар гӯшини ҷудо албатта таваққуф кардан инсонияҳое ки боз меистанд муҷозот доранд. бо ҳамон афзалияти танбеҳе ки ҳайдаралӣ гирифт, ашуров дар ин дидор ғалаба ба даст овард. акнун ин паҳлавон бо умар расулов нерӯ месанҷад. суҳайл аҳмадов паҳлавони шаҳри душанбе хилъати сафед дорад. асомуддини сафаралӣ намояндаи федератсияи миллии гӯштингирӣ, қомати баланд, хилъати кабуддошта, нафаре ки муаррифиаш кардем. ёқубҷон баротов интизор аст ки дар вохӯрии ниманиҳоӣ бо ғолиби ҳамин ҷуфт нерӯ санҷад.
سهیل ببینید کمربند رو داشته است اما برای انتهای این عمل خلاصه گیری نمی کند، یعنی حرکت جالبش رو نمی بینیم. براستی در دو گلیم یادآور میشیم که سبقت ها جریان دارند، چون می بینیم که بسیار هم مساعد کننده است. این البته غلبه صاف حلال است. این لحظه که ابتدا داور اشاره کرد و بعدا این امتیاز رو پهلو واگذاری کرد. چرا چنین شد؟ یعنی تصدیق دو داور کنجی هم اینجا مد نظر است. سهیل و سفرعلی در میدانند. سهیل بهتر و سریع وقت از اشتباه حریفش استفاده کرد، اما باز اینجا هم وقت کشال می‌یابد. آگاهی میگیرد سهیل احمدوف. عصام‌الدین سفرعلی ورزشگری قامت بلند خیلت کبو داشته، بسیار قامت بلند در همون پرتافت حلوک، استفاده حلوک داخله و دیگر عامل ها هم، دیگر سمت ها هم خوب مساعدت کننده است. اما عصام‌الدین سفرعلی براسی پاسیف است. چرا در این لحظه البته باز هم پهلوان خیلت کبیر داشته نمیتواند که از فرصت های مناسب، از امکانیت های خوب استفاده نماید. عصام‌الدین سفرعلی اینجا سهیل احمدوف غلبه به دست آورده. بله سهیل احمدوف، چون گفتیم که سهیل احمدوف به رقابت دیگر توجه میکنیم. سعید شاه یعقوبوف پهلوان دسته دوشنبه 2، اسماعیل گل احمدزاده نماینده دسته ختلان.
توجه میکنیم اکنون با مبارزه دو پهلوانی که حالا در میدانند، سعید شاه یعقوبوف و اسماعیل گلاحمدوف. سعید شاه خلعت سفید دارد. اینجا امتیاز نیست برای سعید شاه، چون که حرکتی که اسماعیل کرد و بعدا خود در میدان لغز شد. این لحظه اندکی با حالت کنونی پهلوانان در میدان تاثیر میرساند. آگاهی با اسماعیل داده شد. نمیتواند، قوه اسماعیل خیلی کمتر است نظر به سعید شاه یعقوبوف. درباره سعید شاه البته ما میتوانیم چون لحظه ای رو یادآور شویم که این هم در آوان نورسیش خیلی متانتش، هنرش قوی بود و بعد ینده که توقف این پهلوان هم باز به میدان برگشت. بعدم به پهلوان خیلتی کبود داشته. سعید شاه باز هم از گریبان کمربند را اگر باز هم دقیق دارد، ولی همین ترتیب خیلی مساعدت کننده است. بسیار امکانیت خوب داشت سعید شاه یعقوبوف برای بسیار همون استفاده اصولی خیلی معمول گشتن ملی. حریفش اسماعیل اونقدر گشتنی خوب نمیگیرد، اما حمله های سعید شاه بیشتر شدند. دست را اکنون اندکی فراموش کرد یا در مجموع نتوانست که دست را کوتاه دارد. نیروسنجی پهلوانان ادامه می‌یابد. امکانیت بهتر بود. باز هم لحظه های جالب رو سعید شاه از دست می‌دهد. بسیار حرکت رو خوب آغاز میکند و تا به خاتمه همون استفاده اصول ها رو نمیتواند که باز هم ببرد. حالا که در این لحظه ها خیلی و خیلی همون 2-3 ثانیه هم یک نقش بزرگ دارد. چرا تا به خاتمه همون حرکت خود رو ادامه نمیدهد و همین طور اکنون گلاحمدوف اکنون غالب شد. ببینید کوشش از جانب سعید شاه یعقوبوف بیشتر بود، اما گلاحمدوف در یک لحظه سازگار و مناسب الکی وقتی خود رو صرفه‌کارانه استفاده کرد، مطلبش رو عملی نمود. آزادی ناصرов با همراهی تویچی زاده اصحاب‌دین در میدانند. رقابت آخرین زیرگروه بی در وزن تا 90 کیلو. اصحاب‌دین آگاهی گرفت.
باز هم مبارزه، باز هم کوشش پهلوانان در میدان امروزه مسابقات خیلی بهتر می شود. پهلوانان وزن تا 90 کیلو اینجا هم چون گفتیم که تلاش و مبارزه شان باز هم جالبتر و پرشیده تر می گردد. اکنون برای باز هم به قوله مراد نزدیک شدن دو پهلوان امکانیت برابر است. تنبه به اصحاب‌الدین داده شد. تویچی‌زاده اکنون نماینده دسته فدراسیون گشتین ملی این لحظه چون این فرصت هایی که میبینیم خیلی صرف نظرشان میکنند. مبارزه اصحاب و آزادی، پهلوانانی که برای شرکت در مرحله واقعا هم خیلی خوب آزادی ناصرов در این جریان مبارزه برد و غلبه به دست آورد و به مرحله بعدی برآمد. دوستان عزیز برای توجهتون تشکر میگویم که روز اول سبقت‌های جالب پهلوانان را از مسابقه گشتین ملی که در شهر کولوب برگزار گردید با ما تماشا کردید. تا فردا سربلند و سرفراز باشید و رقابت‌های جالب و جاذب را پگاه شما توسط تلویزیون ورزش میتوانید که تماشا کنید.